номоварони миллат. абуалӣ ибни сино. шайхураис абуалӣ ибни сино яке аз бузургтарин файласуфон, олимон, табибон ва адибони тоҷику форс буда дар рушду камоли тамаддуни ҷаҳонӣ саҳми барҷаста дорад. осори боқимондаи ӯ бештар аз 250 асарро фаро мегирад ки дар байни онҳо китобу шифо, китобу наҷот, ҳикмат алмашриқия, китобул инсоф, донишнома, ишорот ва танбеҳот аҳамияти бузурги илмӣ ва фалсафӣ доранд. ӯ дар осораш низоми мукаммали маърифати ҷаҳоншиносиро ба вуҷуд овард ки моҳиятан ҷанбасти ҳамаи соҳаҳои илми он замона, фалсафа, табиёт, риёзиёт, тиб, мантиқ ва илоҳиёт мебошад. асари муҳимтарини дар ин бахш таълиф намудааш қонуни ӯст ки китоби аввали онро дар 30-солагӣ навиштааст. ибни сино бо эҷоди алқонун ва як силсила осори дигари тиббии худ зимни муқоиса ва ҷанбасти дастовардҳои тибби ҳиндӣ, юнонӣ, арабӣ ва ниёгони халқи тоҷик пойдевори табобати назарӣ ва амалиро бунёд гузошт ки бо эътирофи муҳаққиқони машҳури ҷаҳон ҷовидона аст. осори адабии ӯ ба забони тоҷикӣ, форсӣ ва арабӣ дар пешрафти адабиёти тоҷику форс ва ташаккули забони миллии мо нақши муҳим дорад. бояд гуфт ки дар қарни 10 милодӣ дар хонадони тоҷик ба дунё омадани нобиғае ба мисли ибни сино амри тасодуфӣ нест, зеро замони ибни сино яке аз давраҳои тиллоии адабиёту фарҳанги мо буд ки давлатдории сомонiyonро шӯҳрати ҷаҳонӣ додааст. маҳз дар ҳамин давра ба сино ва дигар шахсиятҳои илмӣ, фарҳангӣ ва сиёсӣ муяссар гардид ки ба ситораҳои тобноки илму тамаддуни ҷаҳонӣ табдил ёфта номи худ ва миллати хешро дар таърихи башар абадӣ сабт намоянд. номоварони миллат.